Салом алейкум дӯстони азиз, бо шумо ҳастам Али Акбар. Хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Барои шумо подписчико ки бисёр хостанд, нархи iPhone X-ро барои шумо, яъне iPhone 10-ро нархашро дар Туркия мебинем. Омода бошед, рафтем. Инам iPhone 10X нархиш 6200 лира. Иҷа нархиш 6200 лира. 256 гигабайт памятиш. Бо чиша мебинем 12 мегапиксел, дата камера дорай қафош, фақат шишаи холия. Ина мисол камера медрой, ина он хелиш мекунӣ, тамом меброя. Ина ми намудай пули як мошина дар Тоҷикистон ва фикри ман нагириш хубай. Айҷа бо чанд намуд чӣ дорай мисол, яъне бо замонавӣ мегира иҷа. Ҳар намуд мешавад. Galaxy S8 нархиш 4000 лира, ки ям хубае. iPhone да хубтаре ба фикри ман. Samsung Галакси A7 нархиш 2200 лира. Намудай ям хушроайне ки нархи Samsung Галакси Note 8 5000 лира, неки соз зибадай. Яви хушруби телефона. Хуш дӯстони азиз, навор кӯтоҳ мешавад, барое ки подписчико хостанд ки танҳо нархи iPhone-ро дар Туркия фаҳманд. Мо барои онҳо видеоро тайёр кардем. Дидем ки нархи iPhone ҳам бисёр қиматай дар ин ҷо ва ин видео ба охир расид. дар видео лайк монед ва дар канал обуна шавед то наворҳои дигар. Худованд нигаҳбонтон бошад. نظر بر دلی داغم نکرد